ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикои канали Автолайф. навори имрӯз аз мошинбозори душанбе омода шудааст ва барои шуморо пешкаш мегардонем. хоҳиш мекунем дастгиёро фаромӯш накунед, дар наво лайкҳоро бигзорен ва то охира тамошо кунед. ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. BMW бародару BMW 5 ханмода BMW қошиш мегем. Хӯйнакта ҳолати хубаш тамошо кунем. 2004 сола объёми 2.5 қати 4 та баллонуш навай састани хубаш. як салон шама гирам. Дар электропакетан мультирул ҳаст. Коробкаш механикай. Кондитсионершам кор мекунад. Чухлош навай. нақша 75000 мега бо номилаам дорам. Номро карамеонум занг занед. ҳатто номилаи хубам мекунам. номрош 40032 942. هفتاد و پنج تا خواهند نرخش نرخش 75 تا هر با خودتون میبینید سستنیشا хондai саната бародару 2011 сол объёми диққати 4 та баллон нав газа бензина састани хубаш тамошо кунед. 4 та баллоншам навай ҷои тренировкаш 1 сола оз як салонша мегирам. чухло ҳамаш нава дар электропакет абагреф зидини мультирул автомат кондитсионерш кор мекунад. печка ҳамаш ҳаст. амиҷа мондагана ҷои дрома дорам. як салонша мегирам тамошо кунед. چند شوتی را بدکه؟ 95 تیم با ساندو میشنم. 95000 با موبیلام دارم. اون رو اکرم همونم زنگ زنه. حتی موبیلای خوبم میکنه. هم نمرو تامیگو اکر. 900 95 45 48 تا سویتی عجیب و چه زنی کامیرا هست. همه ناوتوش کار میکنه. مرسدس یک کلاس باردارو خوبنکتا حالتی خوبش 2009 сола объёми 7.5 қати бензини холия 4 та баллонуш нав растамушка шидагия неки оли уҷат надора. баллонуш навай оз як салонша мегирам тамошо кунед.
даро электропакетан автомат консервиш кор мекунам мультирул ҳаст лукам дора кӯжни салон чухоло ҳамаш наванд ҳамаи навро туш ҳаст чандш футира вадака чандш футира 140,000 бо муомилаам дорам номро яккара мемонам занг занем ҳамин номро рамонум шавхан номро 918 83 94 99 касоида ки мақбул мешавад номро яккарам ҳаст занг занем қайтон муомилаи хуби хубам мекунад аз номи канали Автолайф салом расонем балонош ҳамаш нав Toyota Verso бародаро хубинакта ҳолати хуби хубаш 2007 солай объёми диққати дизел састани хуби хубша бисёри бародаро хоҳиш карда будам хубинак салоншо мегирам дарш қилфа якава дарош электропакет монтирул коробкаш механик старт стопай консервиш кор мекунам артои хубшай ҳамаш ҳаст чандш футира вадака нақш 70,000 мега бо муомилаам дора номро яккара мемонам занг занем номро ҳамҷо ҳастаям номрош 995 45 48 занг занем қайтон муомилаи хубам мекунам ай бо худомам мебинем сасаяни мошина Toyota Camry бародаро Camry D 2010 сол объёми 2 қати састани хуби хубаш касоида ки мақбул мешавад номро яккара мемонам занг занем ҷо як салонша мегирам даро электропакетан абагеф сидени мультирул автомат кондиционер ҳамаш кор мекунад лукам дора сасяни хуби хубшай чанд шиди рафта нақд
125 تا 125,000 бу муомила ҳам дора. Номро акан амаёнум занг бизанед 4 та 5 567 55. Касоида ки маъқул мешавад номро яка ҳаст. Бензини холия ака? Бензини холия. Ман газадагӣ нест. نه همه نوتوش هست لوک هم دورا باز یک ای پیش همه گیرم تموم شد کنیم در درون شهر 60 تا میخوره گاز بنزین ایورا 4 زدگیه